моҳшарифбону муборак шавад хонаи нави замонавӣ. ман миннатдорам ки аз сомонаи оила мара сиёмка карданам. ман акнун мо соҳиби ҳама чизидем. сомонаи оила тиҷи вақте дар ютуб тамошо кардаем. мора муҳоҷирон 20 000 сомонӣ ёрдам карданд. се комната хона додам. ва ин хелгуна оилаҳоро иншоалло мо дастгирӣ мекунем. салом мухлисони азизи сомонаи оила. ёд доред навори видеоеро аз рӯзгори пурдарди моҳшариф Назарова, як сокини деҳаи нурафшони шаҳраки Левакан пешниҳоди шумо намуда будем. моҳшариф Назарова қаҳрамони барномаи мо дар як кулбаи хасин бо 5 фарзанди ноболиғ умр ба сар мебурд. албатта бо рӯзгори вазину рӯзгори хело ҳам дардовар. шавҳараш дар садамаи автомобилӣ дар Русия пойҳояшро аз даст дод ва ин зан бо кӯдаконаш дастнигари мардум гашт. моҳшариф Назарова муддати 15 сол бо 5 фарзанди хурдсолаш дар деҳаи нурафшони ноҳияи Леваканд дар як кулбаи хасӣ умр ба сар мебурд. манзили ин зан аз хок сохта шуда ҳатто пои девор надошт. боми хонаро бо шохаҳои дарахтон пӯшонда буданд. зиндагии ин оила ба андозае душвору сангин буд ки ҳатто нони хӯрдан надоштанд. сомонаи оила тиҷӣ ҳафтаи қабл аз рӯзгори талхи ин зани тоҷик навори пурдарди видеоиро пахш намуд ки тамоми истифодабарандагони интернетро ба риққат овард. пас аз нашри ин навор дар ютуб-канали оила тиҷӣ афроди зиёде ба моҳшариф Назарова ва кӯдакони дар чорсуи зиндагӣ зору ҳайрон мондааш дасти ёрӣ дароз намуданд. яке аз он шахсони хайрхоҳ ба ин зани камбизоат ва бачаҳои дармондааш хонаи сеҳуҷрагиро бо тамоми ҷиҳози зарурии рӯзгор тӯҳфа кард. мо аҳли эҷоди сомонаи оила баҳри муборакбодӣ моҳшариф Назарова ба хонаи ӯ омадем ва биёед якҷоя аз манзили навзамонавии ӯ дидан менамоем. ҳар як кӯдак то ба синни балоғатрасӣ ҳуқуқ ва кӯмакпулӣ дорад. моҳшарифбону муборак шавад хонаи нави замонавӣ. акнун чӣ эҳсосот медоред дар ин вақт соҳиби хона шудед, аз манзили хасин кулбаи хасин фарағот шудед, чӣ гузани ҳастед? мо бисёр хусандем дар кӯтамон мехоҳем. манзили нави моҳшариф Назарова аз 3 ҳуҷра ва ҳамому ошхона иборат буда барои зиндагии бо фароғати ин оила тамоми шароитҳои рӯзгор фароҳам оварда шудаанд. ин хонаро мебинем ки як одами хайрхоҳ мара тӯҳфа кардак. хонаи се комната хона ванна, туалет, термекс, холодильник дора, мошинаи пӯшокшӯвӣ дора, сандуқ дора, қолин дора, ина оина дора, шпанер дора, буфет дора, кровати деэтажа барои кӯдакҳо дора. ҳамаш ҳаста. худоро шукр, шароитҳош 100%. хонаи хобмона диван дора, парда дора, қолин дора, ҳама чӣ дора. худоро шукр. ғайр аи сехонагӣ мора муҳоҷирон 20 000 сомонӣ ёрдам карданд. шавҳарам дар Россия почаш таи экскаватор мондак. ховай муҳоҷирон рафта хабар гирифтесан, кӯмак кардесан, ёрдам кардесан. саҳат шава мебиёяд. худованд вора нигаҳбон шава дар шаҳри мардум. як додан худо 1000 бигиранд. ман миннатдорам ки аз сомонаи оила мара сиёмка карданам, хонаам аҳвол мадидан. худоро шукр, се комната хона додам. 1000 рамати калон. аслан қарор буд ки барои моҳшариф Назарова ва фарзандонаш дар худи ноҳияи Леваканд манзили зист бунёд намоянд, вале баъдтар маълум гашт ки ин зан зери фишор қарор дорад. ба хотири он ки минбаъд моҳшариф ва кӯдаконаш
озоду осуда умр ба сар баранд, бо маслиҳати раиси шаҳри Левакан барои ин оилаи камбизоат аз кӯчаи Синои ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ хонаи сеҳуҷрагӣ харида, онҳоро ба макони нави зист кӯчонданд. زندگی که نفر شکونه همی صحبتی وطن کنه همی شهرهای نرکی در توجیکستان هم بیرون توجیکستان هم بسر یورم کنه شما در حقشان دا آق бачаҳои моҳшариф вазъи риққатборе доштанд ва либосе намеёфтанд ки пӯшида ба мактаб раванд. ин тифлакони маъсум дар ҳавои сард бо либосҳои тобистона мегаштанд ва ҳатто ҷӯробу калош надоштанд ки пойҳояшонро аз шиддати сармо муҳофизат намояд. пас аз пахши навори видеои мо як шахси хайрхоҳ ба маблағи 5000 сомонӣ барои ин кӯдакон сару либоси зимистонаву тобистона харид. моҳшариф Назарова мегӯяд тӯли 15 сол фарзандонаш фақат кӯҳнаколои мардумро ба бар мекарданд ва ин бори аввал аст ки онҳо либоси нав мепӯшанд. ассалому алайкум бародарони азиз, ман аз шумо миннатдорам ки моро соҳиби хонаву дар кардаед. мо сар форма надоштем, моро соҳиби ҳама чиз кардаед. аввал аз пешвои маздаи миллат миннатдорам ки моро дастгирӣ кардааст. баъд дуюм аз бародароне ки муҳоҷирон дар Федератсияи Россия моро нигоҳ карда истодаанд, аз онҳо миннатдорем. анакнун мо соҳиби ҳама чиз шудем. аз ин рӯзпас ба мактаб меравем, ваъда метиҳем ки мехонем, ба ватани худ хизмат мекунем. дар бадали 3 ҳафтаи охир ин сеюмин оилаи камбизоат аст ки бо шарофати сомонаи оилатиҷӣ соҳиби манзили зист гаштааст. мо вақт дар ҳамин шабакаи интернетӣ сомонаи оилатиҷӣ вақти дар ҳамин ютуб тамошо кардем, баъд як бародармон аз ҳамун Федератсияи Русия акамон алоқа баромад, гуфт рафта хабар бигирен аз аҳволи ҳамин апа. баъд рафта хабар гирифтем, дар ҳақиқат ҳолати на он қадар хуб буд зиндагиш. баъд тасмим гирифтем ки ҳамҷода мақсад як хонаву дашт бисозем дар ҳавлиш. баъдан фаҳмидем ки мақсад дар оҷо зери фишори мо хештаворо ва дигаро афзудагаи апам. аз ҳамин сабаб бо ҳамроҳии ҳукумати шаҳри ҳамун Левакан якҷоя мақсад тасмим гирифтем ки ҳамун шаҳр ира дигар ҷо бурда хона харем ва дар дигар ҷо зиндагӣ кунам. баъд дар ҳамин ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ омадем ва як сехонага мақсад бо ёрии ҳамун акамаи Федератсияи Русия харидем. барноми апаи мушарриф кардем. фарзандоша мақсад бурдем дар бозор сар либос кардем. сараввал мо ҳамин шукронаи сулҳу зободи ватан мекунем. раҳмат ба пешвои миллат ки тинҷиву оромӣ дар мо ҳаст. мо метавонем мақсад дастиёрӣ кунем ба як хеле камбағал. ман ҳамин чӣ гуфтанӣ ҳастам. мақсад ҳамин бародарое ки дар Федератсияи Русиян дар ҳамин дохили Тоҷикистонан чӣ хел пешвои миллат мега шарт нест ки мақсад ҳар сол ҳаҷ равӣ. метавонӣ ҳамун закоту ҳамин хел камбағалро дастгирӣ кунӣ, ҳамин ҳаҷит қабул мешавад. барои ҳамин чанд хел метавонанд хело дамро дастгирӣ кунанд. мақсади хело дамо гарчанди дар ҷойҳои дурани бошанд. раҳмат ба шумо ки ба ҳамхел ҷо мерен, сниёмка мекунед, мепартоед дар шабакаи интернетӣ ва мо хабардор мешем. иншоалло ягом одам бесоҳиб нест. муъмин бародар муъмине. мо темоли ҳамамон тоҷикем, аз Тоҷикистон тоҷик бародар тоҷик аст ва ин хел гуна оилаҳоро иншоалло мо дастгирӣ мекунем. ҳар як кӯдак то ба синни балоғатрасӣ ҳуқуқ ва кӯмакпулӣ дорад. мо тасмим дорем ки минбаъд низ аз рӯзгори сангини моҳшариф Назарова бар ин одамони афтодаву муҳтоҷ бароятон қисса намоем. умедворем ки муштариёни сомонаи оила нисбати тақдири ятимон, маъюбон, дармондагон ва дигар афроди дар чорсӯи зиндагӣ танҳову бемуттако монда, бетараф намонда бо мо ҳамкорӣ мекунанд. гирифтани дасти чунин одамони муҳтоҷ амали хайр буда савобаш ба тавофи хонаи худо ва ҳаҷ баробар аст. пас биёед дар ҳамдастӣ дасти афтодагонро бигирем. охир беҳуда нагуфтаанд ту некӣ мекуну дар даҷла андоз, ки изид дар биёбонат диҳад боз.
سرپرستی برنامه نوبتی ما شرکت سامان تاکسی و اگر خواهید که سفر شما به خطر براحت و با اعتماد باشد پس از شرکت سامان تاکسی فرمایش دهید. سامان تاکسی برای شهر محبوب.